азиз пеш аз суҳбат кардан як шикояти баъзеҳое ки дар нисбати ман ғараз доранд ё ҳасад доранд. ман ҳозиро ки бисёртар ба интернет саркор дорам, акам саволҷавобҳои мардума ки мекунам ё баъзе барномаҳои насиҳатӣ мекунам, мегзорам ки хай имрӯзам пагаям ҳар як ҳарфи удама пеш худо савоб мегирам, ходош мегирам ва ҳар як рӯз ман ғанимат медонам. бачаҳо дар комментариҳо менависанд ки бобои ҳоҷӣ фақат ва фақат маърака ба маърака мегардӣ. ака ман мехонам мегӯм ҳамон кас ки ҳаст дилам ба ҳамон месӯзаду. ин қадар ҳасаду бахилӣ қатъи ӯ бичора чӣ хел рӯз будистад, азоб кашидистаду. охи ҳамин дар нисбати одам бахел бошӣ, ҳасад дошта бошӣ, бисёр зиқӣ нами агар ҳамин шикам тамсера кислот пулаи зиқӣ ин зиқӣ ки чӣ ба ин ҳоҷӣ дастари дастархон мисол штагӣ чӣ ба инабин. бародари азиз, ҳамин ҷамъа ҳозир бедаъват омадам. қариб як ҳафта пеш айман мепурса бо ман рӯзи ҳамон бигем ё соати холигӣ ман мегӯмаш, мега қабула чикор кунам. наём мумкин соҳиби хона бига ина мақсад писандмо накард ё гапмона нагирифт. агар биём ӯ мардак бечора зиқ дигар намедонам комда раи кира бигиред. барои ҳамин ака ман ҳамин бародароро ҳамин қамидам ки бародарои азиз, ман шукри аллоҳи меҳрубон ҳадиси паямбара хондам ки мусалмон болои мусалмон 6 ҳақ дорад. яке аз ҳақҳои ҳамун чияй мегӯяд ҳар гоҳе ки шуморо даъват карданд фаъҷиб иҷобат кунед. ман агар бародари мо агар бигӯяд ки ҳоҷи фалон рӯз мақсад хонаи мо як пиёла чой, ҳатто паямбар мегӯяд агар рӯзадор бошӣ бира, шарт нест ки ту шикам барои шикамат бира дуо кун. барои ҳамин бародарои азиз ва гиромӣ, то имрӯз ака аллоҳ доно ҳай фикр мекунам бедаъват нарафтам инҷо. то даъват накунанд ман ҳақ надорам бародари азиз ки хеста ҷои як кас бурам. барои ҳамин ҳамон бародаро бидонанд ки ҳамин тоҷики мо, мусалмони мо вақте як каса даъват мекунад ҳатман як пиёла чой мекунад. ӯ дастархонша ман бихоҳам нахоҳам мепартояд. барои ҳамин ака манам ҳайрон чӣ кор кунам. магарам як кор кунем барои ҳамон бачаҳако дилшон хусанд шиданд, ҳамин ҳолатҳои лави дастархонда запис накунем, بریم یک خانه کمتری خنک که همه هیچی نباشه که همون بچه ها زیق نشود. نه اگر که مثال در گیری در سرخانه نه اگر همی خیلی برای همی بعضی همتری گپا هست. ما که ایرا بسیار دیدم برای همین بسیار. حالی که برادرای نمی شما ها اینه شما خداتون قضاوت کنید، خداتون ایروی انصاف بگید، کدام دل خو مردم ما فیراد کنه آخی دسترخانه نمیپرتوی. با تاجیکی ما چی میگه؟ در دسترخان خالی کی دعا میکنه؟ با کلیم اونا میگن